дар Русия интихоботи парламентӣ ба Думаи давлатӣ оғоз ёфт, ки 3 рӯз идома мекунад. рӯзи асосӣ якшанбеи 19 сентябр хоҳад буд. 2 рӯзи дигар, ҷумъаву шанбе, бо дархости мақомот ба хотири ҷилавгирӣ аз густариши COVID-19 илова шудааст. нахустин шуда сукинони Камчатка дар овоздиҳӣ иштирок намуданд. ман ба ҳамин чиз бовар кардан мехоҳам, ки интихобот ба чизе таъсир хоҳад кард. пеш аз он ки ба инҷо оям, тариқи интернет бо барномаҳояшон шинос шудам, вале баъди омадан ба овоздиҳӣ боз ҳам амиқтар дар бораи барномаҳояшон маълумот гирифтам ва интихоби худро кардам. намедонам ҳангоми натиҷагирӣ чӣ мешавад. сокинони Русия барои 450 курсии Думаи давлатӣ аз ҳавзаҳои интихоботӣ ва аҳзоби сиёсӣ бояд вакил интихоб кунанд. дар ин сабқат дар маҷмӯъ 3812 номзад ширкат меварзанд, ки аз 14 иттиҳодияҳои сиёсӣ намояндагӣ мекунанд. илова бар ин, дар чанд минтақа вакилони маҷлисҳои қонунгузорӣ интихоб мешаванд. дар баъзе аз шаҳру вилоятҳо ба мисли Москав, Курск, Мурманск ва Ярославск на танҳо дар ҳавзаҳои интихоботӣ, балки тариқи онлайнӣ низ метавон овоз дод. гузашта аз ин, шаҳрвандони Русия, ки дар ҷумҳуриҳои эътирофношудаи Донецк ва Луганск зиндагӣ мекунанд, тавассути портали хадамоти давлатӣ ё худ госуслуги имкони овоздиҳӣ доранд. назарсанҷиҳои давлатӣ нишон медиҳанд, дар ҳоле ки маъруфияти ҳизби ҳокими Русияи воҳид аз соли 2006 то ба дараҷаи пасттарин поин рафтааст, маҳбубияти ҳизби коммунист бештар шудааст. тарафдорони мухолифи асосии кишвар Алексей Навалний, ки ҳоло дар зиндон аст, ба коммунистон такя карданд. мухолифин мақомотро дар фишори бесобиқаи сиёсӣ айбдор мекунанд. бунёди мубориза бо коррупсия тобистони имсол экстремистӣ эълон шуд ва вебсайти овоздиҳии ҳушманд чанд ҳафта пеш аз интихобот баста шуд. рӯзи ҷумъа Google ва Apple ҳам барномаи Навалнийро аз нармафзорҳояшон хориҷ карданд. соли ҷорӣ дасти кам 400 000 сокинони Русия ва 250 мутахассиси хориҷӣ баргузории интихоботро назорат хоҳанд кард. созмони амният ва ҳамкории Аврупо барои нахустин бор аз соли 1993 нозиронашро ба интихоботи Русия намефиристад.